салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Курси имрӯза 1000 рубли русӣ ба 155 сомон баробар шуд. Имрӯз 1 апрели соли 2022. дӯстони азиз, чӣ хеле ки худтон медонед, ди набуд 150 сомон ва имрӯз бошад 155 сомон. бо приложение осон агар сум ба Тоҷикистон равон кунед, 150 сомон дар картаи Тоҷикистон мегузарад. аз приложение Сбербанк ба Тоҷикистон сум равон кунед, 150 сомону 50 дирам мегузарад. имрӯз 1 апрели соли 2022 $100 бо пули рубли русӣ 8340 рубл. боз ҳам рубл боло рафт. $100 бошад 1190 сомон, 100 евро бошад 1350 сомон. дӯстони азиз, лайкҳоро пахш кунед то дигарҳо бубинанд. раҳмат барои дастгиритон. мо миннатдорем аз ҳар яки шумо.